дар толори варзиши вастан аз ҷониби Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Синои пойтахт мусобиқаи ҷудо байни донишҷӯёни коллеҷҳо, донишкадаву донишгоҳҳои ҳудуди ноҳия баргузор карда шуд. Дар чорабинӣ 12 даста миёни ҳам ҳунарнамоӣ намуданд. роҳандозии чунин мусобиқаҳои солимгардонӣ имкон медиҳанд, ки ин ё он намуди варзиш таблиғ гардида иштирокчиён маҳорати худро сайқал диҳанд. аз тарафи дигар барои дар сатҳи баланд таҷлил намудани санаҳои ҷашнӣ мусоидат менамояд. Davlat ziyoratcho'yev va Farhod Davlatmanov. Marhamat. امروز ما تعداد 6 دانشجوی دانشکده تربیت جسمانی بین مسابقه سفاربر کردیم که از در این مسابقه از 6 نفری که مسابقه کردیم 5 نفرش در واقع نهایی هستند. در دانشکده تمام گشتینگیرانی که در دانشکده مشق میکنند نه از یعنی ما میبینیم که از بین آنها مسابقه ها میگذرانیم، یعنی دسته یکچین دانشکده رو معین میکنیم. аз натиҷаи рақобатҳо маълум шуд, ки дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон ба номи Саид Мумин Раҳимов гӯштингирони касбӣ хеле хуб омода мешаванд, зеро дар ин мусобиқа ҳам донишҷӯёни даргоҳи мазкур аксари мақомҳои ифтихориро моли худ намуданд. пас аз анҷоми нерӯсанҷиҳо маросими ҷамъбастии мусобиқа доир гардид. дар маросим намояндагони Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва ноҳияи Сино, ҳамчунин дигар меҳмонони фахрӣ, мураббиёну устодони ҷудо ширкат намуданд. зимни суханронии худ масъулин зикр доштанд, ки ҷудо яке аз риштаҳои машҳуртарини варзиш буда, дар Тоҷикистон ҳам ба он диққати махсус дода мешавад. Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон ҳам барои боз ҳам рушд додани ин нав дар кишвар ҳамчунин таблиғи тарзи ҳаёти солим тамоми чораҳои заруриро амалӣ менамояд. ҳамин тавр меҳмонон дар як фазои тантанавӣ ба ғолибон медалу ифтихорнома ва ҷоизаҳои пулиро тақдим намуданд. дар вазни 66 килограмм ҷои якумро Шаҳбоз Сайдаброров ишғол намуд. медали тиллои вазни 73 килоро бошад Қоим Шукронов моли худ кард. зинаи ифтихории аввалро дар вазни 81 кило Умар Расулов касб намуд. Ҳақназар Назаров дар категорияи 90 килограмм барандаи мақоми аввал шуд. бахтовар Бобо Калонов нишони тиллои вазни 100 килограммро ба гардан овехт.